ҳамдиёрони азиз, ман дар бозори Меҳрибон қарор дорам. Оиди хуч ба шумо як маълумотиям, барои ки ман ниҳоли хучро ба фурӯш мебурорам. Мана хуч бозори Меҳрибонда килош 50 сомонӣ. шумо 10 сомонӣ ҳам фурӯшед, агар хуч шинонед хела даромад мекунед, чунки хуч ягон меҳнат надорад, фақат мечинед. ман ниҳоли ҳамин хуча мебиёрам. анамин хуч гуфтамонам да шумо 50 сомонӣ дар бозори Меҳрибон. ин бозор аст, ҳеч кас шумо дашном накунед, ҳеч кор накунед. шумо бозор аст, мегиранд 50 сомонӣ қимат. ана ин бозор аст. ман ба шумо фақат мегӯям ки ниҳолашро ман ба шумо пешниҳод мекунам, гирди боғотонда шинонед ана ҳамин хучҳо. хич королевская бочка ман мебиёрам, айин калонтар даже. ҳозир писта нишон метиҳам, чиза нишон метиҳам, чӣ мегӯям, зираро, чанд пул буданашро. ман амо дар пеши зира истодем. стаканаш 10 сомон. додарҷон, ин зираи хитоӣ, ин зираи куҷо? ин зираи Хитой. зираи хитоӣ чанд пул? ин кило 100 сомон. 100 сомон. зираи худомон зираи кунед? тоҷикӣ. тоҷикӣ кило 150 сомон. 150 сомонӣ. ҳамдиёрони азиз, ман ҳамисол шуморо ҳаматонро ташвиқот мебарам барои зиракорӣ. аввал ин чиза худам мекорам ман бо ҳамроҳи Абдуллозода ва шуморо пешниҳод мекунам ки зира корему, зираи худамон аз хориҷи кишвар зира набиёрему, фақат ба хориҷи кишвар зира роӣ кунем. зираи худамонро диде чӣ қадр қимат аст. ана ҳамдиёрони азиз, як анализ буд аз бозор. рӯй ба бозор бояд биёрем. чизе ки қимат аст, ҳамонро бояд мо истеҳсолашро бисёртар кунем ки пулдор шавем. ман дар назар дорам бозори чизро, деҳқоное ки пул кор кардани ҳастанд. мана худо бо шукр мегем, пиёз дар заминҳо имсол аз бисёриши пӯси тарбуз 1 сомон шудааст, дина ман дидам. худо бо шукр мекунем, лекин мана инам пули ҳаст. зиракорӣ кардам дар кор дар заминҳои лалмӣ. 50 сом фурӯшед, ин 50 сом, ҳамин оптовиш 50 сом, 60 сом будагиста килош. ина бинед чӣ хел 100 сомонӣ, 150 сомонӣ инашу, 100 сомонӣ ин хитоияш. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед ва худ хулосабарорӣ кунед ки шумо чӣ меҳнат кунеду соҳиби пул, аз чӣ соҳиби пул шавед.